Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини самонаи РАХШ ТЧ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинҳои нав қабул кардем ки пешкаши шумо мегардонем мошинҳои арзон ҳастае ки ҳамаш баҳри шумо. Дӯстони азиз, хоб видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментария нависем ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинҳои гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшӣ ёки хона, замин, квартира чизе ки барои реклама дошта бошед, метавонед ки дар номераи имо ватсап рӯй кунед. Мо дар видеои оянда реклама мегузорем. Курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 155 сомонӣ. Агар имконият дошта бошед, видеонавори моро дар имо ватсаптон поделиса кунед, хеле дастгирӣ барои мо мешавед. Мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед. Мошинои арзон бисёр дорем дӯстони азиз, аз 6-7 сомон сар мешаванд. Рафтем. Як мошини фурӯши имрӯза Opel Astra аст дӯстони азиз. Соли барои 1999 солае ки судишвариш бензин газ дорад, кор мекунад. Объем мотораш 6 литри простой аст. Коробкаш механикаи мошин дар ҳолати корӣ қарор дорад. Мошин ҳуҷҷат ягон чӣ гуфтагӣ нест, кондитсионер дорад ки кор мекунад. Фреонаш бучдагӣ аст, фақат як фреон аст, заправка мекунад. Дига сатфида 4 та диска, 4 та балони миёна хадавой аст. Камка меличовка аз берун камтар кор дорад, мегӯяд ҷош царапи не хай дига маълумотша мегирен. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ ки бо арзона мешавад. Дар назди капот ва вариантҳои алиши ҳам ҳастай мега соҳибшон. Кадомтон агар вариант доред ки харидане бошед, рақамошон дар поини видео метавонед дига маълумоти пурашро аз худашон гиред. марҳамат. Мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ Daewoo Nexia дӯстони азиз. Соли барои 1996 солае ки судишвариш бензин газ дорад, кор мекунад. Объем мотораш 6 литри, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мега ҳуҷҷат дорад, нагуфтиям чанқа, 4 та балонш нав аст. Хоб хадавой кардага аккумулятори нав дорад. Мошин 100% фақат мегири, ҳай мегири, ҳама ҷош кор мекунад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Вахдат фурӯхта мешавад бо нархи 11000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. Марҳамат дӯстони азиз, мошини арзон аст. Кадомтон агар дар кор бошад, рақамошон дар поини видео метавонед маълумоти пурра ва аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. хоб, сеюм мошини фурӯшӣ навбати бардорон Москвич 412 аст ки советский. соли барои 1982 солае ки судишвариш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 5 литри, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати корӣ қарор дорад. 4 та балони 70%, 4 та дискои худаш, кожини салон. моторша умуман ягон бор алиш кардагӣ нест, мега моторш аз худашай 100% кор мекунад. мошин мега ки беҳад састияниш зурай. хай дига маълумотша аз худашон мегиред кадоми харидор бошад. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Хучанд фурӯхта мешавад бо нархи 15000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. рақамошон дар поини видео ҳастае ки метавонед дига маълумоти пуррашро аз худашон гиред. дӯстони азиз, агар шумо хали мошинои фурӯшӣ дошта бошед, ки хонаҳои фурӯшӣ, ки замин ё квартира ки ягон чизи дига хон реклама кардан, дар номераи имо ватсап рӯй кунед. мо дар видеои оянда реклама мегузорем. ба шумо чӣ мошине ки дар кора, дар комментария нависед аз кадом сол то кадом сол ё ки то чанд сомон бошад. мо дар видеои оянда ҷудо карда бардорон ба шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. хоб, чорум мошини фурӯшӣ аст бардорон. як дига Opel Astra F дар кузуфи Хетчбек полни худ молодёжни кардага. соли барои 1995 солае ки судишвариш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 6 литри простой, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та диска, 4 та балони қариб ки нав аст, хадавой, фарои нав, яъне ки 100% мошинчара молодёжни кардагиан. нашод дига чизош ягон маълумот нест, дӯстони азиз, нашод ҳуҷҷат чизош хай агар дар кор бошад худтон мегирен. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Конибодон фурӯхта мешавад бо нархи 25000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадоми харидори аниқ бошад. вариантҳои алиши ҳам аст, метавонед ки пешниҳод кунед. рақамошон дар поини видео. марҳамат. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. хоб, панҷум мошини фурӯшӣ аст дӯстони азиз. як дига Mercedes Benz C класса ки соли барои 1995 солае судишвариш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 1.8 литри простой. хоб, коробка механика мошина састияниш беҳтарина мега соҳибшон. 4 та диска, 4 та балони нав
ҳуҷҷатош то моҳи феврали 2022 солае ки хадавоиш нав кардагиа. мошин ягон камбудӣ надорад, гуфтагиа фақат мегири ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 42000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад дар назди Капот. вариантҳои алиши тоқа ба Opel Astra караван кади гуфтагиа. кадомтон агар ҳамин Opel Astra караван дошта бошед алиш мекунем гуфтагиа. рақамошон дар поини видео ҳаста, метавонед маълумоти пурра ва 100% аз худашон гирен. марҳамат. шашум мошини фурӯшӣ. хоб шашум мошини фурӯшӣ навбатӣ бардони азиз ваз 2107 ҳастае ки соли бароишаш 2007 солае. судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 6 литри простой, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техника мега. свети радноиш сиёҳ, 4 балони миёна, 4 диска хадавой. мошин 100% мега, полни худ тайёра. якта меличовка кор дора мега, камтарак ам берун шуда чӣ кори меличовка дошта танаи корпуси Дустони Азиз хай дига маълумотша мегирен. айни ҳол мошин дар шаҳри Хучанд қарор дорад ки нархаш 11000 сомония бо савдо ҳам мешавад дар назди Капот. вариантҳои алиши ҳам ҳастае ки метавонед вариантҳои худтона пешниҳод кунед бардони азиз. рақамошон дар поини видео метавонед маълумоти 100% занг зада гирен. марҳамат. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. хоб ҳафтум мошини фурӯшӣ навбати мубсони азиз Opel Vectra A ҳастае ки соли бароишаш 1995 солае. хоб судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 1.6 литри простой ҳастае, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад мега соҳибшон ки 100% мошин CD салона электропакет дорад, 4 балони нав, 4 яъне ки дискош ҳаст, яъне ки калпаки раднои худаш. мошин бе ягон камбуда нашод ҳуҷҷат ягон чи гуфтагӣ нестанд. мошина як даст қариб гаштагиа хай дига маълумоти пурраш аз худшон мегирен. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар фурӯхта мешавад бо нархи 20000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. рақамошон дар поини видео ҳаста. кадомтон агар харидори аниқ бошанд метавонед дига маълумоти пурраша аз худашон гирен. марҳамат. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастае бардорон Daewoo ласети ҳастае ки чӣ хеле шумо хоҳиш карда буден. соли бароишаш 2005 солае. хоб судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 1.6 литри простой ҳастае, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. нашод ҳуҷҷатшон ягон чи гуфтагӣ нестад. 4 калпакои яъне ки чизои худаш ҳастае, 4 балони миёна, электропакет, хадавои ҳамаш 100%. маълумоти пуррара бо телефон метиҳем гуфтагиа. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 23000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад дар назди Капот. рақамошон дар поини видео ҳаста. кадомтон агар мехоҳед мошин дар кор бошад метавонед занг занед ва маълумоти 100% аз худашон гиред. марҳамат. наҳум мошини фурӯшии навбатӣ бардорон Opel Astra дар кузуфи караван ҳастае ки соли бароишаш 2000 солае. судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 1.6 литри простой ҳастае, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. 4 балони қариб нав, 4 диска хадавой, электропакет ҳамаш ҳаста. Дустони азиз ки мошин срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои 102 микрорайон. дустони азиз нархаш 34000 сомония ки бо савдо ҳам мешавад дар назди Капот гуфтагиа. срочно сум дар кора мега соҳибшон. свети сиёҳ. кадомтон агар харидор бошед рақамошон дар поини видео мешавад. метавонед дига маълумоти пурраша аз худашон гирен. шумо агар хали мошини фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира метавонед ки дар номери имо васаб роҳӣ кунед. дар видеои оянда реклама мемонем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. хоб даҳум мошини фурӯшӣ бардорон ҳастае Lada Priora ҳастае ки соли бароишаш 2013 солае. судишвориш тоқа бензини холия. объем моториш 1.7 литри простой ҳастае, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. танировкаш 2 моҳи дига мондагиа мега. нашод ҳуҷҷат ягон чи гуфтагӣ нестае. дарош электропакет яъне ки ҳама чиша дорад. дустони азиз хадавой падавой, дискаи раднои худаш, свети сафед хай дига маълумоти пурраш аз худашон мегирен. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 34000 сомония ки бо савдо ҳам мешавад дар назди мошин. хоҳиш кардага ки беҳуда занг назанад. кадоме ки харидори аниқ бошад бияд дар пеши Капот савдо мешавад. фарош фарои навай. мошинча беҳад ба 3 зура мега соҳибшон. марҳамат. рақамошон дар поини видео метавонед дига маълумоти пурраша аз худашон гирен. марҳамат.
11 мошини фурӯшӣ. خب 11 ماشین فروشی نوبتی بردارن یا دیگر Daewoo Nexia است که سالی برایش 1996 سال سوزشوریش بنزین گاز را کار میکند. ابیو موتورش 1.6 لیتری پراست است. коробкаш механика، سویت رادنوی سفید، 4 تا بالون نو، 4 تا کالپاک، 1 ساله حجت، اکلیماتر نو، همش 100% میگه که همه جاش کار میکند. این حال ماشین در شهر دوشنبه دوستانی عزیز در پایتخت نرخش 11500 сомония که با سودا ها میشه گفتگی فقط одамони харидор. мошин бе ягон камбуди дӯстон азиз, мошин нархшам арзон ай. марҳамат бародароне ки агар харидор бошанд метавонед занг занед, дигар маълумот пураш аз хизаршон гиред. марҳамат. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. хоб 12 мошини фурӯшӣ навбатимо бародарони азиз ҳастай ваз 2114 маладиёш неаст ки чихеле бародарон хоҳиш карда буданд. соли бароишош 2006 сола ки судишориш бензини холия абиё моторош 1.6 литри прастой, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. салон тоза, 4 та балони миёна, 4 та дискаи раднои худаш, хадавои дари пеш дӯстони азиз электроплита гуфтаган хайбон намедорам хи маълумот. хоб мошин ҳозир дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 17000 сомония ки бо савдо ҳам мешавад дар назди мошин гуфтагӣ. номерешам номераи зур буда, хай кадомтон агар харидори аниқ бошанд метавонед ки дигар маълумоти пурра ва сатҳои аз худшон гиред. дӯстони азиз این بود که 12 ماشین فروش داشتیم. اگر شما خیلی ماشین فروش داشته باشید که خانه، زمین، کوارتیره، در نمره ایمو واسه برای که رکلام میمونیم تا ویدیو آینده. خدا نگهبان همه شما.